5 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҳаллаи Мирзо Турсунзодаи ҷамоати шаҳраки Ховалинг бинои меҳмонхона истироҳатгоҳи лайоқатмандонро ки дар доираи корҳои ободониву бунёдкорӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд шудааст, мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Бинои меҳмонхона истироҳатгоҳи лайоқатмандон бо тарҳу сохти меъмории муосир сохта шуда аз 3 ошона иборат мебошад. Иншооти мазкур аз 54 ҳуҷра, толори маҷлис бо 50 ҷой, толори компютерӣ бо 50 курсӣ ва 30 компютер иборат аст. ҳуҷраҳо ва биноҳои ёрирасони иншоот бо таҷҳизот ва лавозимоти ба талаботи ҷаҳонӣ ҷавобгӯй муҷаҳҳаз мебошад. бинои меҳмонхона дорои системаи гармидиҳии алоҳида мебошад. меҳмонхона истироҳатгоҳи лайоқатмандон аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ Абдулло Ҳасанов ва Исмоил Садиров бо сифати баланд бунёд гардидааст. масоҳати замини меҳмонхона 10,000 метри мураббаъро ташкил дода ба макони хуби истироҳату фароғати ҷавонони болаёқат табдил ёфтааст. меҳмонхона истироҳатгоҳи лайоқатмандонро дар ноҳияи Ховалинг мо соҳибкорони ватанӣ дар ҷавоб ба дастгириҳои ҳамешагии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сохта ба истифода додем. тамоми корҳои сохтмонӣ бо ҷалби мутахассисони маҳаллӣ бо риояи санъати хоси меъмории миллӣ ва муосир анҷом ёфтааст. ҳадаф аз бунёди ин иншоот дастгирии ҷавонону наврасони лайоқатманд маҳсуб мешавад, ки дар маркази таваҷҷӯҳи ҳукумати кишвар қарор доранд. дар истироҳатгоҳ тамоми шароит дар сатҳи баланд фароҳам оварда шудааст. дар ҳуҷраҳои хобу истироҳат тамоми лавозимотҳои зарурӣ муҳайё буда, истироҳати донишҷӯёну хонандагони болояқат дар ин ҷо ройгон буда, онҳо дар асоси роҳхати масъулони дахлдори соҳаи маорифи шаҳру ноҳияҳои мамлакат ҷалб карда мешаванд. мо соҳибкорони ватанӣ бо ҷонибдории ҳамешагӣ аз сиёсати бунёдкоронаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайваста талош мекунем, ки дар рушду пешрафти Тоҷикистони соҳиби истиқлол саҳмгузор бошем. дар рафти корҳои сохтмонӣ зиёда аз 150 бинокор аз ҳисоби сокинони маҳаллӣ ба кор ҷалб карда шуда бо маоши хуб таъмин буданд. зимни шиносоӣ бо бинои меҳмонхона истироҳатгоҳи лайоқатмандон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба тарҳу намо, сифати иҷрои корҳои сохтмонӣ ва шароити фароҳамшуда барои ҷавонону наврасони лайоқатманд баҳои баланд доданд. дар истироҳатгоҳ хонандагони болаёқат имкон доранд, ки дар баробари истироҳату фароғат ба машғулиятҳои гуногун бо иштироки омӯзгорони бо таҷриба машғул шаванд. дар партави сиёсати хиратмандона ва бунёдкоронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати сазовору арзанда пешвоз гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Ховалинг низ корҳои созандагии бунёдкорӣ ба маром идома дорад. натиҷа ин аст, ки давоми 5 соли охир ноҳияи Ховалинг чун дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар ободу зебо гарда симои худро ба куллӣ тағйир додааст. дар ҳамин замина дар арафаи 33-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар маркази ноҳия бинои хуштару замонавӣ меҳмонхонаи истироҳатгоҳи лайоқатмандон қомат афрохт, ки ҳусни ин мавзеъро дилкаштар намуд. бино аз 3 ошёна, 54 ҳуҷра, 38 ҳуҷраи хоб барои 76 нафар, 1 утоқи корӣ, 7 утоқи рӯйрасон, 7 ҳуҷраи дигар, 2 конференсия-зал ва зали маҷлисгоҳ ва дигар иншооти иловагӣ иборат мебошад. ҳамаи ҳуҷраҳои бино бо тамоми таҷҳизоти лавозимоти замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. бинои меҳмонхонаи истироҳатгоҳи лайоқатмандон бо маблағгузории соҳибкори муваффақи ватанӣ фарзанди диёр Абдулло Ҳасанов ва Исмоил Садиров дар пайрав бо сиёсати созандаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёд карда шудааст. мавриди зикр аст, ки иншооти мазкур барои ҷавонону наврасони лайоқатмандӣ на танҳо ноҳия, балки барои лайоқатмандони ҷумҳурӣ ҳам пешбинӣ шудааст ва тӯҳфаи арзанда барои насли ояндасози миллат бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. дар майдони васеъ назди иншоот 5 фавора ва 2 суҳбаткада бунёд гардида ҳавлӣ бо роҳравҳои замонавӣ ва муҳити сабзу хӯрам оро ёфтааст. аз ҷумла дар атрофи бино зиёда аз 120 ниҳоли дарахтони ҳамешасабзи ороишӣ шинонида шудааст
رو برای بنا نقطه فراغت برای 40 نفر بنیاد کرده شده است. هنگام صحبت پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان مسئولان ساحه را به استفاده ثمرناک انشاءات و جلب جوانان و نورسان لایقتمند کشور و دستگیری و هوسمندگردانی آنها هدایت نمودند. نصب چراغ‌های زمانوی روشندهنده انشاءات مذکور در شبانگاه سیمای بنای نو را کلاً تغییر داده اینجا را زیبا و نظربا می‌نماید. مهمانخانه استراحتگاه لایقتمندان که برای جوانان لایقتمند جمهوری پیش بینی شده است، تحفه ارزنده برای نسل آینده‌ساز ملت نامیده شد. در تالار استراحتگاه لایقتمندان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با یک گروه نورسان و جوانان لایقتمند کشور ملاقات صمیمی دایر کردند. سرور دولت محترم امامعلی رحمان افتتاح مرکز معاصر فراغتی را باز یک غمخوری حکومت جمهوری تاجیکستان برای نسل آینده‌ساز کشور ارزیابی نمودند. پرزیدنت کشور وابسته به مسئله‌های مهم ساحه معارف، دستگیری این بخش و بهترسازی صفت تعلیم و تربیت اندیشه‌رانی کرده جوانان را به آموزش علم‌های معاصر، تکنولوژی کامپیوتری و کسب آموزی هدایت نمودند. در واخوری نورسان و جوانان به سرور دولت محترم امامعلی رحمان برای همه غمخوری‌ها تامین شرایط بهترین علم آموزی و غمخوری پدرانه اظهار سپاس و منتداری کردند. در فراورد ملاقات به 50 نفر جوان خوش‌طالع تحفه‌های ارزنده پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان تقدیم گردید. ассалому алайкум муҳтарам ҷаноби олӣ. абдурраҳимова шоира ҳастам, донишҷӯи донишгоҳи давлатии тиббии тоҷикистон ба номи абуалӣ ибни сино. ҳамзамон ғолиби озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст аз рӯи номинатсияи эҷоди назм. барандаи стипендияи ба номи исмоили сомонӣ. муҳтарам ҷаноби олӣ, аз хурдӣ дар дил орзу доштам ки хилъати сафед ба бар намуда ба донишгоҳи давлатии тиббии тоҷикистон дохил гардам. ва хушбахтона соли 2022 тариқи маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба тариқи буҷавӣ ба донишгоҳи мазкур дохил гаштам. дар баробари таҳсил дар донишгоҳи тиббӣ тӯли 8 сол аст ки ба эҷоди назм машғулам зери тахаллуси шоираи дилшод. муҳтарам ҷаноби олӣ, мо ҷавонон фахразон дорем ки дар зери болу пари истиқлол бемалол нафас мекашем و زندگانی آزاد و آسایشته را صاحب گشته‌ایم. من جامه عاریت بیگانه نگیرم، آزادگی خویش به زولانه نگیرم. من بی نسب و سنت و تاریخ نباشم، هر کس که چو من باش بگوید نپذیرم. من تاجیکم، من وارث اسماعیل سامانی، امام غزالی و امام اعظم و هزاران هزار علامه های و فرزانه ها هستم. من وطنی محبوب دارم که نام مقدس آن تاجیکستانی عزیز است. محترم جناب عالی، من وعده می دهم که دانشگاه طبی را با بهای اعلی ختم نموده آینده طبیب حاذق و صادق ملت و خلق خویش گردم. ما جوانان پیروان پیشوای ملتیم. زیه ای پیشوای جوان پروری ملت.